рӯзе ҳазрати Алӣ бо як зиқие мега назди Расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам омада пурсид, гуфт: «Ё Расулаллоҳ, вақте ки гуфт аз дунё мегзарӣ, гуфт ҷасади мубораки шуморо кӣ мешува? Кира мегӣ ки мисол кӣ бояд бишува? Мақсад таъин кира мекунӣ?» Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам пайғамбармон гуфт: «Эй Алӣ, гуфт вақте ки ман аз дунё гузаштам, шумо гуфт ман барои шумо вогузор мекунам ки ту ва ҳазрати ибни Аббос ва Ҷабраил ҳамидӣ. Масалан, ту таъин мара гуфтугапо мешӯи, мисол кафан мекунӣ, ҳазрати ибни Аббос ёрдамат мекуна, ҳазрати Ҷабраилам дар ҳамон ҷо иштирок мекуна. Кай вақте гуфт мара гуфт кафан кардӣ, пӯшондӣ, гуфт ҳазрати Ҷабраил аз ҷаннат гуфт хушбӯӣ меёра, гуфт хушбӯӣ мекуна ва баъди гуфт бигӣ, гуфт мара барен, гуфт дар масҷид бигзорен, гуфт дар масҷид бигзорену, гуфт бубурӯен аз масҷиду. бояд ҳазрати Ҷабраил меоя, мисол намози ҷаноза мехона, баъдан ҳазрати Исрофил, баъдан ҳазрати Микоил меоя мехонанд ба дигар мисол малоикаҳо. Баъд хутон гуфт медурем, гуфт ба шумо гуфт мехонем мисол намози ҷанозара. Ҳамчунонам шидак гурӯҳ мехонданд ҷанозаи пайғамбармона. Иншааллоҳ морам аллоҳ дуо мекунем ки ҳамсоягии пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам барои мо ҳам насиб ва рӯзӣ гардонад. бародари азиз, амин я раббал оламин. Поделиться ки иншааллоҳ история ки дар савоб хуша, бародари азизи ман. Ассалому алайкум.